салом алейкум бачаҳои азиз, бародарои азиз, чанд вақт шид набудем. Чӣ хеле ки мегӯянд рӯзҳо технически неполадка, корҳои техникӣ мерафтанд. ҳат инҷай гузаштем, имрӯз омадем дар тори тортанакай ғам додесад пешидааст. имрӯз расидем дар вақти нишон додани ана ҳамин чиз. ира мегӯянд пиёзи анзур. тухмиш қариб расиданай, вақти чиндан шай. вақти пиёза кандан чинда. И пиёза мекананд, ай реша ҷамъ мекунанд, ҳар як хона қариб ки як қоб, ду қоб, се қоб хеле ҷамъ мекунанд, мефурӯшанд баъзеҳо. Ногуфта намона ки иам гум шудестай. ирам ай паш гаштан дар кор, тухмиша зиёд кардан дар кор. Ай чӣ бигем, мумкин ки касе ай паш нагарда. ҳам хеле ки дар бораи камол гуфтем. дар бораи камол мегзарем тарафи камол. дар бораи камол то вақте ки иншоалло ки мо ҳамиҷа ҳастем, бачаҳои поюн, панҷ, қирғанд, кулоб, дигар ҷо бахшиш неки ай бихтоне ки иҷозат доде ки шумоам гражданин соҳиби ҳуқуқи Тоҷикистон ҳасте, ҳар яктаи шумо иҷозат доде ки ҳамун камола наслша гум кунанд. агар шумо иттифоқан мехесте намемонде, хеле кор намешуд. хеле фикр дорам. баъд меге ки ва ё таға доранд ва ё одам доранд, намешуд. Не, ҳамун таға мо ҳастем ки одам тағаш дагияй. ҳам давлат ҳам мо ҳастем ки давлат ҳаст. давлат моем. мо ки набошем, давлат будан наметавонад. барои ҳамин мо ҳам узви давлатем. дар давлат инем хеле ки мегем ки чанда тухм дора. ҳамиам якташ на мисол моем. яктаи дигараш дигароанд. ҳамино агар ки набошанд, ин нест. барои ҳамин бачаҳо дар вақтш агар мехесте якҷоя фикр мекарде, намемонде, оле ҷои шумо дани камол буд, гум нашуда буд. ҳолиам вақт аст ки камтар ҳаракат куне ки ҳамин тухмша биёянд баранд ҳамиҷо барои чиндани, барои гирифтани шӯеши камол и тараф ҳеҷ кас намеяд. ҳатто агар ай давлатам иҷозат битиянд, мардум иҷозат наметиҳанд. барои доругӣ камтар гап неста. ягон кас ягон чӣ намегӯяд. омада бурдан гир. ине ки зиёдаш дар қонун ҳам контрабанд ҳисоб мехӯрад. мумкин нест. мо ҳам тарафдори ҳамо ки накунанд ҳамин кора. барои савдо тон қадӣ биёр тухмша бар, бишнон, биброя, бичин, тон мефурӯшӣ, мошин мефурӯшӣ, кило мефурӯшӣ, чӣ хеле мефурӯшӣ, фурӯхтан гир. не ки худаш буромадагиай. вай ҳаққи ҳамаай, ҳаққи як одам нест. як одам ҳақ надора ки ай нуқтаи назари давлатиам гирем, нуқтаи назари қонуниам гирем, ай нуқтаи назари исломиам гирем, ҳақ надорӣ ки масраф кунӣ. ҳамира зиёд, ай ҳад зиёд масраф кунӣ. ай ҳад зиёд масрафи ягон чиз ҳақ надорӣ дар табиат. ҳар як чиз ба ҳисоб пайдо шудагиай. барои одам, бале, барои одам, не ки ба ҳисоб. ай ҳад зиёдаш макрӯҳ мешава, ҳалол намешава дар ба нуқтаи назари исломӣ. ба ҳамаи нуқтаи назар ба фикри ман ки дуруст нест. ана барои ҳамин ин тарафҳо иҷозат наметиҳем. биёянд тухмша бичинанд, гап нест. вақти чиндани тухм, ҳамин вақте ки расид, тухмша ки ҳам хеле чиндӣ, агар 100 дона дошта боша, 50 мегири, 50 дигараш дар та мереза. барои мо басай. ушам фоидаи шумо, фоидаи мо ки шумо соҳиби ҳамун алаф меше, табиатта зебо мекунед, саҳми худтона дар табиат, дар ҷомеа, дар давлат мегузоред. ин беҳтарин корша. гузаштем боз ҳам тарафи пиёзи анзур. пиёзи анзур анами тухмшай. ҳоле нарасидааст, тухм мекунад. тухмиш ранги тухми пиёзи маъмули пиёзи, ранги тухми пиёзай. ранги тухми пиёзи оддӣ. вақте ки тухм мекунад, тухмиро мечинӣ. ман лишна ман худам
ҳамин кор кардагиам. Тхимча чиндагӣ, овардагӣ, шапидагиам барои буброя. Соли аввал намеброя. Меброя камтар 1 дона, ним дона. Соли дуюм бисёртар меброя. Вақте ки ҷош мулоим боша, соли дуюм меброя, тхим мекунад. Баъд зиёд кардан мегирам мехел. Тхимаш, тхими ранги тхим пиёзай ҷои серпору мега. Дар ҳамин ҷоҳое ки мо ҳастем, зимистон 6 моҳай зиёдтар давом мекунад. Барои ҳамун кишт дар ҷои мо яктай ришқае ки дар гармиҳо поёнтар 6-7 бор медараванд, дар ҷои мо 2 бор медараванд, дафъаи сеюм камтар мешавад. Вайшам агар соли хуб биёяд. Заминҳои бекор бисёранд дар Тоҷикистон. Касоне ҳастанд ки то садҳо гектар, ҳазорҳо гектар доранд. 1000 гектар чизе ки интизор дорад ки аз замин чизе биброяд, ҳамун чиз ба фоидаи ҳамон биброяд. И хел умуман мумкин нест. Дар ба ягон кала туғри намегирад, ба ягон ақл. Бояд 100 гектар дори, 50 гектар дори, ҳаракат кун ки дар ҳамун як чи бишну ки худатам фоида бинӣ, дигарон фоида бинанд. И ҳам савоб мешавад, ҳам номат меброяд, ҳам дигарро эҳтиёт мегиранд. Мисли пирамида савоб барои худ омадан мегирад. пиёза меканем ҳозир якчандта, бисёр не, якчандта меканем барои ба пиёз рафтан. Камтар дуртар рафтан дар кор, заминҳои мулоим ҳастанд ва бисёр мерӯянд. Як кам мерӯяд, дидисте? Камтар рӯйдаги ай. Айра меган пиёзи Хай. Тхимара ҳаст, як қадиш ягон меканем, тоза мекунем. 20 сантиметр нишон метим чихел дар дуни об медозанд, чихел тар мекунанд. инаш дар кор нест. Решаша меканем, ҳозир меканем мебинем. Иншам соли дигар насиб боша, инени барашда омадаги айнам хел. И имсол вайрон мешава, мепуса мерава. Соли дигар ана и мешава қай калон. Баъд дар бари боза меброя якта ҳамхели, якта дигар ҳамхели, якта дута ҳамхели меброя. Пиёзча тхми меброя. И калон мешава, дар бари ҳами ҳамхел меброя, ҳамхели тхми. Ина. Ишам муъҷиза, ишам муъҷизаи табиат, муъҷизаи Аллоҳ меган ира. Ина. Пиёз. Ира ҳозир хурдан намешавад, тимчай. Ҳозир мегирем якчандта. Ина сателда меандозем. Меканем боз якта дигар, ин дигариша мегирем. Якамтар тезтар ҳаракат мекунем гӯё. Ишам дидесте ки тхмиша гирифтем. Ҳаста ки бетхманд. Хелиам мешава. Мебинем. Ина бачаи майдак дар бараш. Ина якта. Соли дигар и буз бала мешава. Инаш ай тхмиш. боқӣ мондаш ина. Айша дар хона ки рафтем, дар хона тоза мекунем, баъд нишон медиҳем. Най дигариша диде ки дута дора. Ина. Дута як ҷо. Инаш навдаи тхми надора. Инаш дора. ҳамин хел дар бараш майдаке ки буд, майдак калон шудаги ай. Ҷа надора. Не надора. Бо давом. Ино норасида мо кан намешавад. Агар вақте ки тхмаш расид, решаша мекани, решаша пухта наметонӣ. Ба маза кардаш наметонӣ. Барои ҳамин як хел табиатан нитобр магай гуфта. бигем бояд ки аввал тхмаш мерасид, баъд пиёзша мегирифтем, бисёр хуб мешид ки тхмаш мерехтам вақт. Не ки тхмаш норасида, бояд пиёзша бигирӣ ки тхмаш расид, пиёзша хурда намешавад. Инш ошибка табиат. ина бачаҳои азиз, ё ки ҷамъ кардем, ида мардум ҷамъ мекунанд, мебаранд, мефурӯшанд дар ҳамин
атрофҳои мо нархаш 1.5 сомон аст. Килош тоза накарда. Ана ҳамин хел мекунанд, халтада пур мекунанд, мебаранд мефурӯшанд, нархаш 1.5 сомон. Нокай борон боридистай, камтар ҳаво ки кард, мерем ҳамун нуқтаҳое ки нишон дода буд ки пиёзи анзур бисёр аст. Ҳамун нуқтаҳо мерем, ай ҳамунҷа мечинем, насиб боша барои мо барои зимистон ягон як халта баҳс аст. Як халташ дар банка маҳкам мекунӣ, ягон 15-20 банка муҳим шава. Ҳоло бачаҳои азиз рафтем якчанда ягон кило ҷамъ кардем, мебарем тозаш мекунем, нишон метиҳем чӣ хел кора давом метиҳем. Чӣ хел ҳамин пиёзора ба тумчишона, тришишона гум метиҳем. Рафтем ба пеш. Тозаш мекунӣ, ранги пиёз пус-пус намешуда. Ин ҳамаш якҷоя аст. Ҳама пиёзи тоза кардагӣ. Зард. Расидагӣ вақти корш ҳамин зард аст. Вақти ҷамъ карданаш зард аст ранги. Агар сафед боша вай камтар вайрон мешавад, вайронаш зиёдтар мешавад. баъд ана ҳамин хел гуфтем тозашу мекунанд, ҳамин хел десте якташ сафеда, дигараш зардай. ҳамин хел тоза карда дар даруни об меандозанд. ҳамин хел каси сатели мо майда дар дегои калон меандозанд, пурш мекунанд. ай болои пиёз ки ҳамин қадар об, ягон 2-3 сантиметр ай пиёз боло об. баъд намак меандозӣ. ҳар рӯз обш ҳалиш мекунӣ, 2 рӯз баъд 3 рӯз безебтар мешавад. 2 рӯз баъд намак ай меандозӣ. дар як дег қариб ним пачка, ним кило намак, 300 грамм, ай 300 грамм камтар намешавад. 300 грамм зиёдтар, ним кило, 1 кило намак меандозӣ. ҳар рӯз обш ҳалиш мекунӣ. обша мерезӣ, оби навш мерезӣ. баъди 40 рӯз тайёр мешава пиёзи анзур дар салат. ай хӯрданаш сер намекунӣ. бисёр мазза дора, чарсакай дар зери дандун вақте ки меҷиқиш роҳат мекунӣ. ямо ҳозираша камтара кам хел кардем. насиб боша вақте ки бисёр овардем, боз ба навор мегирем, нишон метиҳем. протсесси корам нишон метиҳем. ин ҳамин хел ҳаст. баъди 40 рӯзе ки об алиш кардан, намак, об, тимчи, триши ҳамира кашида мегира, мемона маззаи девонааш. яки маззаи бамазагиш мемонад. дар банкаҳо, дар баклажкаҳо мегиранд, маҳкам мекунанд. ана ҳамин хел дар банкаҳо мегиранд, маҳкам мекунанд. қатиш, укроп, гашниш, зира, боз чи дигар, чеснок, баъзе алафҳои бӯи хуб мекардагира қатиш араш карда маҳкам мекунанд. ҳамин хел меканӣ. банкараи тайёрай. банка соли гузашта мондагиай. и тайёрай. вақти хӯрданшай. як касе нест ки бихӯраш. ана ҳамин хел маҳкам мекунанд дар банка. ба соли дигара мемонанд. мегирӣ корча қатӣ мебарӣ майда. дар вақти наҳор, дар вақти хӯроки нисфирӯзӣ бегаҳ хӯрдан мегирӣ бепарво. ин бародарои азиз, ин буд демонстратсия, ин буд тарзи тайёр кардани пиёзи анзур, чиндан, овардан ва тайёр кардани пиёзи анзур.
انا امیر میگن پیاز انزور به زبان روسی چی میشه نمیدونم. کسی که میدونه در کامنتر بنویسه. برادر عزیز زنده باشه، در امان الله باشه. لایک فراموش نکنی. کسی که دیزلایک میمونه گوزنبور قطی زنده باشه، در امان الله.